дар вилояти Суғд кормандони раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин минтақа бо гузарондани мулоқотҳо маърифати зидди коррупсионии кормандони сохторҳои гуногунро баланд менамоянд. Мулоқотҳои мазкур давоми ҳафтаи равон бори сеюм аст ки гузаронда мешавад. Ин навбат гурӯҳи нозирону сарнозирони шӯъбаи муқовимат бо коррупсияи раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия бо масъулини кумитаву идораҳои замин ва корхонаи давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул вохӯрӣ ташкил карданд. Орхо таъкид гардидааст ки хатари коррупсия аз хатари терроризму экстремизм ва ифротгароӣ кам набуда, зиёда аз ин фасодкорӣ ҳамчун амали пайдоиш ва сомон паҳн кардани ҷиноятҳои вазнин баромад меёбад. муҳимияти масъала ва оқибатҳои нангини коррупсияро дарк намуда 31 октябри соли 2003 Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди коррупсия қабул гардид ва дар ин раванд бо қарори Созмони Милали Муттаҳид рӯзи 9 декабр рӯзи байналмилалии мубориза бо коррупсия дониста шуда он ҳамасола дар саросари ҷаҳон таҷвиз карда мешавад. дар мулоқот ва семинари омӯзишии кормандони раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд муовини якуми сардори ин раёсат Қутбиддин Сафарзода таъкид намуд ки барои пешгирии зуҳуроти номатлуби молиявӣ бояд на танҳо кормандони коррупсия балки тамоми мардум ва ҷомеа саҳм гузоранд то шиддатнокии коррупсионӣ пасттар гардад. 9 декабр яъне ҳамчун рӯзи байналмилалии муқовимат ба коррупсия ки ҳамасола дар тамоми қаламрави дунё таҷлил карда мешавад, тибқи нақшачорабиниҳои агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои раёсати агентӣ дар вилояти Суғд бо мақсади баландбардоштани тафаккури зидди коррупсионии хизматчони давлатӣ ва айни ҳол бо иштироки намояндагони соҳаҳои замин ва ба қайдгирии давлатии молу мулки ғайриманқул семинари омӯзишӣ аз ҷониби кормандони раёсати агентии дар вилояти Суғд баргузор шуда истодааст. Мақсад аз баргузории семинари омӯзиши мазкур ин баланд бардоштани мафкураи зидди коррупсионии кормандони ин соҳаҳо ва ҳамзамон омӯзондани онҳо ҷиҳати муқоимати дастаҷамона баҳри пешгирии коррупсия ҳамчун зуҳуроти номатлуби ҷомеа равона карда шудааст. дар ин чорабинӣ асосан санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки танзимкунандаи сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат бо коррупсия аст, иштирокчиён ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. ҳамчунин оид ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо коррупсия фаҳмонда дода шуд. мавзӯи дигари баҳсбарангези ин чорабинӣ стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2030 маҳсуб ёфт. иҷроиши ин стратегия дар баъзе аз ниҳод ба таври зарурӣ бароҳмонда нашудааст. ҳангоми гузарондани санҷишҳои мазкур муайян карда шуд ки аксарияти мақомотҳои маҳаллии кумитаи идораи замини шаҳру номияҳои вилоят барои дар сатҳи дахлдор роҳандозӣ кардани ин барномаи давлатии зидди коррупсионӣ чораҳои мушаххас наандешиданд, танҳо ба таҳия кардани нақшаҳои ахборотҳои рӯякие ки гӯё оиди иҷроиши ин ё он банди стратегияро таъмин мекарда бошад таҳия карда аз воқеан татбиқ намудани ин барномаи давлати зидди коррупсионӣ таъмин карда нашудааст. барои ҳамин ба иштирокчиёни семинари имрӯзаи омӯзишӣ ман самъашон расониданӣ ҳастам ки танҳо таҳия кардани ахборот оиди иҷроиши ин ё он банди нақшачорабинӣ маънои иҷро кардидани ҳамин чорабиние надорад. ҳангоми таҳлили ахборотҳои таҳия кардаи шумо мо дида баромадем ки бисёр мафҳумҳое ки дар ахборот нишон медиҳед характери тавсиявӣ дорад, характери назариявӣ дорад. яъне гуфта шудааст ки чораҳои ҳавасмандгардонӣ масалан нисбати коргарон татбиқ карда мешавад, ҷиҳати беҳтар кардани шароити манзилии корманду хизматчиёни давлатӣ чораҷӯӣ карда мешавад, аммо мушаххасан маҳз кадом чораҳо дар ҳамин самт роҳандозӣ карда шуд дар ахборотҳои ҳамин кумитаҳои идораи замини шаҳру номияҳои вилоят дида намешавад.
чуноне ки аз нақши шӯробиниҳои татбиқи стратегия бармеояд, яке аз мақсаду ҳадафҳою роҳҳои амалисозии стратегия ин ҳавасманд гардонидани хизматчиёни давлатӣ мебошад, ки бояд дар доираи ваколати пешбинӣкардаи қонун зимни фаъолият хизматчиёни давлатии ҷавон ҳавасманд гардонида шаванд, то ин ки дилгармии онҳо, садоқати онҳо ба ҳамин вазифаи хизматишон бедор карда шавад. дар чорабинии мазкур иттилоъ дода шуд ки 18 нафар кормандони кумитаи идораи замин даст ба ҷиноятӣ коррупсионӣ заданд. таҳлилҳо нишон медиҳад ки аз ин рақам 3 нафар раисони кумитаи идораи замин дар минтақаҳо буда муовинон ва кормандони ин идора 15 нафарро ташкил намудааст. дар 9 моҳи соли 2022 бошад ҷиноятҳои содирнамудаи кормандони кумитаву идораҳои замин ва корхонаи давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул 19 ҷиноят нисбати 15 шахс содир ва ба қайд гирифтаанд. номгӯи ин ҷиноятҳо моддаҳои яъне ки ғайриқонунӣ додани қитъаи замин бо истифода аз ваколати мансабӣ, тасарруфи молу мулки ғайрборои фиреб ба истифодаи мақоми хизматӣ, ҳамзамон сохтакорӣ дар фаъолияти сохтакории хизматӣ ва зумраи дигар кирдорҳои коррупсионӣ мебошанд, ки бевосита дар раванди фаъолият ин ҷиноятҳои коррупсионӣ содир карда шуда, ҳамон коррупсие ки мо дар боло гуфта гузаштем, яъне мафҳуми коррупсие ки мо гуфта гузаштем, вазифаҳои хизматии худро бо мақсади ғаразнок, яъне гирифтани ягон манфиати моддӣ бархилофи манфиатҳои хизматӣ ба фоидаи ҳамон шахси кораҷоянда анҷом доданд. дар вохӯрии мазкур баробари омӯзиш инчунин таҳлилҳои ҷинояти коррупсионӣ баён карда шуда мушкилоти ҷой дошта ки ҳалли он тариқи кори дастаҷамъона ба миён меояд пешниҳод карда шуд. дар мулоқот бо иштирокчиён саволу ҷавоб ва ба хотири пешгирии ин зуҳуроти номатлуби молиявӣ баҳсҳо ба миён омад. ҳадафи асосӣ паст намудани шиддати коррупсия ва баланд бардоштани фарҳанги зидди коррупсионӣ аст. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.